با ҳама салом. барои сарояндаи хуб шудан кӯшишҳои бисёр бояд ба харҷ бурд ва барои мухлис пайдо кардан сурудҳои бомаънӣ ва дуруст бояд эҷод кард. шунаванда ҳамавақт қабул мекунад он сурудҳоеро ки таъсирбахш ҳастанд. дар барномаи гузашта мо суҳбат кардем дар бораи Муборакшо Мирзошоев. ин барнома бошад бахшида мешавад ба сарояндае ки мисли Муборакшо яке аз сарояндаҳои нотакрори Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. рафтем. Кароматулло Қурбонов. Бисёри мардум ба фикрам ин шахси бузургро аз хотир баровардан наметавонанд. На танҳо барои ҳунармандӣ ва сарояндагиаш, балки барои меҳрубонӣ, дилбастагӣ ба халқи худ ва сурудҳои ватандӯстиаш. Кароматулло Қурбонов 29 ноябри соли 1961 дар шаҳри Кӯлоб, вилояти Хатмон, ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст. Падари Кароматулло Ҳоҷӣ Қурбонов дӯстдори сурудҳои халқӣ буд ва фарзандони худро Маҳмадулло Кароматулло ва Наврӯзро низ ба ҳунармандиву санъаткорӣ ва муҳаббат ба ватан тарбия кардааст. Кароматулло аз хурдӣ мусиқиро хело дӯст медошт ва дар синни хурдсолиаш нозикиҳои санъатро хуб ҳис карда, ин роҳи ҳунарро пеш гирифт. Кароматулло аллакай дар синни хурдсолиаш тамоми асбобҳои мусиқиро хуб менавохт ва чанд сурудҳои худро ҳам эҷод кардааст. баъд аз хатми мактаб ба донишгоҳи санъат барои боз ҳам васеътар кардани илму ҳунари худ ҳуҷҷатҳои худро супорид. дар давоми донишҷӯӣ ин санъаткори бузурги тоҷик бо Исматулло Холов ансамбли худро бо номи Суғдиён ташкил карданд, ки дар ин ансамбл танҳо бо асбобҳои мусиқии халқӣ сурудҳои худро эҷод мекарданд. баъд аз хатми донишҷӯӣ Кароматулло ба яке аз ансамблҳои калон ва машҳур бо номи Гулшан даъват карда шуд, ки дар ин ансамбл Кароматулло яке аз сарояндаҳои асосӣ ҳисоб мешуд. Кароматулло Қурбоновро санъаткор ва сарояндаи табиӣ мегуфтанд, чунки сурудҳои он шахси бузург тез дар дили тамоми мардум ҷо мегирифтанд ва то ин замон сурудҳои ӯ зинда ҳастанд ва бо боварии комил гуфта метавонам, ки то садсолаҳои дигар хоҳанд расид. дӯстон, ба фикрам чунин сарояндаҳо дигар дар Тоҷикистон пайдо намешаванд. ҳозир ҳастанд дар мо сарояндаҳо, аммо не давом медиҳем. соли 1988 Кароматулло Қурбонов дар яке аз фестивали дӯстии халқии СССР ва Индия иштирок кард. дӯстон, диққат! дар ин фестивал суруди ҳиндӣ бо асбобҳои мусиқии ҳиндӣ иҷро кард, ки тамоми тамошобинони ҳиндро ба ҳайрат гузошт. Кароматулло Қурбонов шахси пур аз истеъдод ва пур аз ҳунар, ки ҳақиқатан санъати тоҷикро ба қуллаҳои баланд расонид, шояд ки то ин замон бо мо мебуд. Аммо афсӯс, 18 октябри соли 1992 ки соли нооромиш буд, ӯро бо ҳамроҳии гурӯҳаш, ки 11 нафарро ташкил медод, дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Даҳана бераҳмона ба қатл расониданд. аз суҳбати яке аз шоҳидони ин воқеа чунин аст: Кароматулло бо ҳамроҳии гурӯҳаш бояд баъд аз тӯй бармегаштанд ба Душанбе, чунки хело торик ва дер шуда буд. аммо соҳиби тӯйдор ӯро маҷбур кард, ки якчанд суруди дигар хонад. Кароматулло, ки шахси меҳрубон буд, суханони тӯйдорро рад накард ва шояд раҳмдиливу меҳрубонии ин шахси бузург насиби марги ӯ гашт. аз дасти номардон, ноодамон ва бахилони он давр мо ҳеҷ гоҳ ва ҳеҷ вақт ин санъаткор ва ҳунарманди волоро, ки санъати тоҷикро ҳақиқатан равшан кард, фаромӯш нахоҳем кард. рӯҳат шод бод, устоди бузурги санъати тоҷик. Chama, chama.